ҳаматон ба салому алейкум ҳамватанои азиз. айни ҳол мо бо ҳамроҳи дӯстон дар аэропорти Хуҷанд додарчаи меҳрубони мо сафар доранд. Нархи билет аз шаҳри Хуҷанд то Самара 5900 сомон ҳаст. бисёри одамон суол метиҳанд ки чанд сомон аст. 5900 сомон билет гирифтагӣ прамой рейс. хеле худо хоҳад ҳаракат мекунем. додарчаи мо худо хоҳад ресто раванд, ҳатман навораша мепартоем, мебинитон. айни ҳол мана одамо бисёр, чересчур бисёр, ҳама мебарафтаги аэропорти Хуҷанд. боз як бори дигар гуфта мегузарам, нархи билет 5900 сомон. Хуҷанд Самара прамой рейс. ин буд камтар маълумот дар бораи нархи билет. худо хоҳад ҳатман сёмка мешавад, навороша мепард. аэропорт Хуҷанд. چتنال زور بوده، میگه چتنال گرام میبردی، هشت چتنال میبردی.